шуморо ошно хоҳем кард бо ҳунару маҳорат ва истеъдоди нотакрори ҳунарвари Наврас, хонандаи мактаби мусиқӣ ба номи Муҳиддин Аминзода, ғолиби озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман Зубейр Каримов. Зубейр Наврасе ки имрӯз орзуҳои ширини кӯдакии хешро рӯи саҳнаи ҳунар мебинаду аз парвози баланди орзуҳои рангин ифтихор дорад. ӯ санъатро на аз рӯи ҳавову ҳавас, балки аз самимияту дӯстдорӣ интихоб намудааст ва барои ба қуллаҳои баланди эҷодӣ расидан пайваста пайи омӯзиш аст. Зубейр дунёи хешро бо суруду тарона ва оҳангҳои ширину гӯшнавоз рангин гардонидааст, зеро санъат онҳоеро ба оғӯши худ мегираду маҳбуби дилҳо мегардонад, ки худро фидои ин роҳи пурпечу тоб мегардонанд ва ҳар суруди хондаашон аз дил бурун мешаваду ба дилу дидаҳо ҷой мегирад. меҳмони гуфтори мо гарчанде ки хурдсол аст ва қадамҳои нахустини хешро дар роҳи ҳунар мегузорад, вале аллакай суруду таронаҳои зиёдро сабт намудаву пешниҳоди дӯстдорони санъат гардонидааст. бале, ӯ интихоб намудааст жанри операро, жанре ки на ҳамагон ҷуръату қобилияти суруданро доранду муваффақ шудан дар ин ҷода низ кори саҳлу осон нест. Садои қавӣ, меҳру муҳаббат, ҷуръати баланду хоҳиши зиёд мебояд онҳоеро ки ин жанрро, яъне жанри операро интихоб намудаанд. шояд ин ҳама хислатҳо ва нозукиҳоро доварони озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ҳис намуданду ба ин навраси соҳиби истеъдод ҷойи аввалро дар номинатсияи сарояндаи академӣ сазовор донистанд. мо низ хостем суҳбати ороста бошем бо ин навраси ҳунарвар ва ӯро даъват намудем ба хонаи радио то беҳтару хубтар огоҳ шавем аз ҳунару маҳорат ва ҳаёти эҷодии ин наврас. биёед суҳбати моро якҷо мешунавем. шуморо ба барномаи хеш хушомадед мегӯем. мехостем соли нахустинро аз он шурӯъ намоем ки чӣ боис гашт ки шумо ба дунёи санъат роҳ ёфтед, яъне ки ин меҳр чӣ гуна ба дили шумо ҷо шуд? ман аз хурдтонӣ ба мусиқӣ шавқу ҳаваси зиёд доштам, ки дар хона асбобҳои мусиқии фортепиано, кларнет, рояль доштем. ман кӯшиш менамудам ки ин асбобҳоро навохтанашро омӯзам ва модарам шавқу ҳаваси маро дида маро ба мактабҳои мусиқӣ Муҳиддин Аминзода ва Зиёдулло Шаҳидӣ бурд. дар ин мактабҳо ман бо навохтани ин асбобҳои мусиқиро ва машқи овозро машғул шудам. яъне ки модаратон ин лаёқати шуморо дида шуморо ба ин роҳ раҳсипор намуд ва имрӯз шумо муваффақ шудаед аллакай? бале. хуб, мо ба шумо муваффақиятро албатта таманно мекунем. мехостем бипурсем ки ғайр аз оне ки модаратон ба шумо кӯмак мекунад, дастгирӣ мекунад дар оила, боз киҳо шуморо дастгирӣ мекунанд то шумо муваффақу дастболо бошед? устодонам,